Бисмиллаҳир Роҳманир Роҳим. Алҳамдулиллаҳ вассалату вассаламу ала расулиллаҳ ва ала олиҳи ва асҳобиҳи ва ман валаҳ. Аммо баъд, Шайхул Ислом қаддасаллоҳу рӯҳаҳу ва таййаба сароҳ дар ақидаи Восития гуфтанд, ки сумма мин тариқати аҳли суннати вал ҷамоати иттибоъу осори расулиллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам ботинан ва зоҳиран. Сипас аз тариқаи аҳли суннат вал ҷамоат ин аст, ки пайравӣ ба осори ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аст, ҳам ботинан ва ҳам зоҳиран. Ботинан он амалҳое ки амалҳои қалбӣ ҳаст, монанди таваккул ба Аллоҳ, монанди нияти холис, монанди хостани розигии Аллоҳ таоло аз иҷрои амалҳо, нияти нек ва пок нигоҳ доштани қалб аз риёю сумъаю ҳасаду ҳиқду кинаю адовату ба монанди ин аз амалҳои гуноҳ ки дар қалб мешавад. Аҳли суннат вал ҷамоат чӣ сифатҳое доранд? Шайхулислом раҳматуллоҳи алайҳ баъзе он сифатҳоро баён карда мегӯянд, ки сипас гуфтанд, сипас барои чӣ? Сумма баъди ин ки дар бораи Аллоҳ таоло, фариштаҳо, рӯзи қиёмат, дар бораи усули эътиқод маълумот доданд, гуфтанд ки сумма мин тариқати аҳли суннати вал ҷамоа, аз тариқаи аҳли суннат вал ҷамоат, роҳу равиши аҳли суннат вал ҷамоат ин аст, ки пайравӣ ба осори ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Осор ҷамъи калимаи асар. Асар ҳар чизе ки аз Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба мо расида омадааст, хоҳ аз сухан бошад, хоҳ аз феълу рафтори ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, хоҳ аз иқрори эшон, хоҳ аз васфи ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Масалан, Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки иннамал аъмалу бинният, натиҷаи амалҳо вобаста бар ниятҳо ҳаст. Ин ҳадис ҳадиси қавлӣ ҳаст, яъне асари қавлӣ, сухани Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Осори феълӣ бошад, Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам одаташон чунин буд, ки агар пурсандае пурсида ояд, не намегуфтанд ё таомеро айб намекарданд. Васфашон чунин буд, ки масалан яке аз васфҳояшон аз ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам беҳтарин бӯй меомад. Ма шамамту амбаран вала мискан атйабу мин рихи расулиллаҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ягон мушке ё ягон амбаре бӯй накардам, ки аз бӯи ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дида хушбӯйтар бошад. Аз бадани муборак як нав арақ, як нав хушбӯйӣ мебаромад, ки воқеан ягон хушбӯйии дунё ба он баробар карда намешавад. Ин васф аст. Ин ҳам ҳадис ҳисоб мешавад, асар ҳисоб мешавад. Инчунин иқрори Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, вақте ки дар ҳузури Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам як амале иҷро шуду Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам инкор накарданд, иқрор карданд, далолат ба суннат ва асари Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам буданаш мекунад. Аз роҳу равиши аҳли суннат вал ҷамоат ин аст, ки пайравӣ ба осори ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд. Яъне осор, чӣ хеле ки барои шумо гуфтем, мақсад аз осор ана ҳамин сухану қавлу кирдору иқрору васфи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, на осор ба маънои ин ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз ҳамин ҷо гузаштанд, ба ҳамин мавзеъ нишастанд, баъд дар ҳамин мавзеъ масалан об нӯшиданд, баъд хестанд дар як мавзеи дигар намоз хонданд. Ана ҳамин осор, ин осор ҷое ки, яъне иззи пой мегӯянд, ҷое ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам рафтанд, нишастанд, хоб карданд, ин осори ҳиссӣ нест, ки Абдуллоҳ ибни Умар дар ибтидо ки ҷавон будану бениҳоят ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалламро дӯст медоштанд, ғайр аз ин ки ба осорҳои суханҳо ва қавлҳошон ва амалҳошон ва рафторашон амал мекарданд ва ҳадиси Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалламро ҳифз мекарданд. Иловатар ин бар ин ба осори ҷаноби Расулуллоҳ ҳам пайравӣ мекарданд. Омаданд дар як ҷо қазои ҳоҷат карданд, баъд таҳорат карданд, баъд обе ки аз таҳорат боқӣ монд бар як дарахте ки ҳамон ҷо буд бар дарахт бурда дар решааш рехтанд, чӣ хеле ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам карда буданд айнан дар ҳамин ҷо. Ва дар баъзе ҷойҳо сари худро хам карда мегузаштанд. Мардум мегуфтанд ки барои чӣ? Мегуфтанд ки ҳамин ҷо ҳамон вақт як дарахте буд, ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аз таги дарахт сари худро хам карда гузаштанд. Гуфта ба ин гуна осорҳо амал мекарданд ки бузургони саҳобагони киром аз ин амал эшонро манъ карданд, сарзаниш карданд ки ин ғулув аст гуфта. Аз ҷумла падарашон Умар ибни Хаттоб радияллоҳу анҳу аз ин амалашон манъ карданд. Бинобар ин манзур аз осор чӣ ки гуфтем суханҳои Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва феълу васфҳои Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Бинобар ин ҳазрати Умар радияллоҳу анҳу он дарахте ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар зераш бо саҳобагони киром байъат карданд ва Аллоҳ таоло он дарахтро дар Қуръони Карим дар сураи Фатҳ зикр кард, он дарахтро буриданд, решакан карданд. Барои чӣ? Диданд ки мардум дар ҳамон назди дарахт рафта намоз мехондагӣ шуданд. Ва илло дар назди он дарахт намоз хондан ягон суннат нест. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ягон ҳадис, ягон ваъдаи савоб накарданд. Фақат онҳо омаданд, мехостанд вориди Макка шаванд ки намонданд, дар зери ҳамон дарахт, дар сояи ҳамон дарахт нишастанд. Яъне як гӯем ҷойгоҳи онҳо буд то он замоне ки гуфтушунид байни куффори Макка ва байни Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва намояндагони мусалмонҳо баргузор гашт, то ҳамон вақт дар зери ҳамон дарахт нишастанд ва дар зери он дарахт аҳду паймон бо Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам карданд, чӣ тавре ки Аллоҳ таоло дар Қуръони Карим зикр кард: лақад радияллоҳу анил муъминина из юбайиъунака таҳта шаҷара. Дар ҳақиқат Аллоҳ таоло розӣ шуд аз он муъминҳое ки дар зери дарахт туро байъат карда. Ҳамин дарахт дар Қуръон зикраш омад. Дар зери дарахт онҳое ки ҳамроҳи Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам байъат карданд, Аллоҳ таоло аз онҳо розӣ шуд ки зиёда аз 1400 нафар буданд. Ана ҳамон дарахта мардум дар замонаи ҳазрати Умар зиёрат мекардагӣ шуданд. Яъне мақсад мерафтанд, як медиданд, ба ёд меоварданд ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамин ҷо омаданд. Дар ҳамон ҷо воқеан Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам намоз мехонданд. Бинобар ин мардум дар он ҷо ба намозхонӣ шурӯъ карданд ки ҳазрати Умар он дарахтро буриданд. Яъне мақсад аз осор, суханҳо ва феълҳо ба ҳадиси Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ба суннати Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам амал кардан аст. Ва пеши ин роҳро гирифтанд барои чӣ? Барои фитна нашуданд, оянда мардум ба бидъату ба хурофот рӯй наоварданд, пеши ин роҳро гирифтанд. Баъд аз он Шайхулислом раҳматуллоҳи алайҳ гуфтанд ки тариқаи аҳли суннат вал ҷамоат пайравӣ ба осори Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва инчунин иттибоъу сабили собиқин алаввалин мин алмуҳоҷирин валансор, инчунин пайравӣ кардан ба роҳи собиқин, онҳое ки аввалин шуда дини муқаддаси исломро қабул карданд, ҷони худ, моли худ, обрӯи худ, ҳар чӣ доштанд баҳри ин дини муқаддаси ислом дареғ надоштанд. Радияллоҳу анҳум ва ардоҳум. Аллоҳ таоло онҳоро розӣ шуд, аз онҳо розӣ шуд, онҳоро дӯст дошт. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз онҳо аз дунё розӣ шуда рафтанд. Аз собиқин алаввалин, онҳое ки аввалин шуда дини муқаддаси исломро қабул карданд, минал муҳоҷирин вал ансор, аз муҳоҷирин ва ансор. Яъне аҳли суннат вал ҷамоат онҳоро ҳам дӯст медоранд ва ҳам ба пайравӣ аз роҳу равиши онҳо мекунанд. Ва иттибоъу васияти Расулиллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам, инчунин пайравӣ ба васияти Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мекунанд. Ҳайсу қола, чун Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки алайкум бисуннати ва суннати алхулафаи рошидин алмаҳдиин мин баъди, бар худ лозим гиред суннати маро ва суннати хулафои рошидинро, яъне Абубакр, Умар, Усмон, Алӣ, алмаҳдиин, онҳое ки ҳидоят ёфтанд, Аллоҳ таоло онҳоро ба роҳи рост ҳидоят кард. Мин баъди, баъди ман хулафои рошидин, яъне инҳо чӣ хеле ки дар ҳадисҳо омадааст, 30 сол баъди ман хилофати пайғамбарӣ ҳаст гуфтанд, хилофати ҷаноби Абубакру Умару Усмону Алӣ ҳаст. Ва воқеан мо ба суннатҳои эшон амал мекунем, аз ҷумла азони дуюм, азони якуми рӯзи ҷумъа. Ин суннати ҳазрати Усмон аст. Дар замони Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ва Абубакр ва Умар азони ҷумъа як азон буд ки баъди азон Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам хутба мехонданд. Ҳазрати Усмон азони аввалро суннат карданд, гуфтанд барои огоҳ кардани мардум то ин ки ба намоз омодагии хешро бубинад, гуфта азонеро суннат карданд ва ин суннати хулафои рошидин ҳаст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам моро тавсия карданд ки он суннатҳоро барои худ лозим гирем. Тамассаку биҳа, ба суннати ман ва суннати саҳобаҳо хулафои рошидин шумо мустаҳкам чанг занед. Баъд гуфтанд ки ваъаззу алайҳа биннаваҷиз, суннати маро ва суннати хулафои рошидинро бо дандонҳои навоҷиз бигазед. Навоҷиз дандонҳои қафо, дандонҳои ашк, ҳам дандонҳои боло ва поини тарафи росту тарафи чап аз охирин дандонҳо ки онҳоро навоҷиз гуфта мешавад, ки онҳо бо қувваттарин дандонҳои инсон аст. Гуфтанд ки аззу алайҳа биннаваҷиз, бо дандонҳои ашк суннати маро бигазед. Ва иякум ва муҳдасати л-умур, аз корҳои навпайдошуда парҳез кунед, иҷтиноб варзед, дур истед. Муҳдасот ҷамъи калимаи муҳдас, яъне ҳар чизе ки пайдо шуд. Фаинна кулла муҳдасатин бидъа, чунки ҳар як чизи навпайдошуда бидъат аст. Ва кулла бидъатин далала, ҳар як бидъат залолату гумроҳӣ аст. Ва ривояти дигар аст ки ва кулла залалатин финнар, ҳар як залолат бурда ба гумроҳӣ мерасонад. Баъзе уламо мумкин зиёдатӣ саҳеҳ аст. Бидъат дар луғати араб ма лайса лаҳу мисалун собиқ, дар луғат он чизеро мегӯянд ки мисоли собиқ надорад. Мисоли собиқ надорад, яъне пештар аз пайдо шудани ҳамин амал чизи ҳамин ба монанд набуд. Чӣ хеле ки Аллоҳ таоло дар сураи Анъом мегӯяд ки бадиъу ссамавати вал ард анна якуну лаҳу валад ва лам такун лаҳу соҳиба ва халақа кулла шай. Бадиъу ссамавати вал ард, Аллоҳ таоло бадиъи осмонҳо ва заминҳо ҳаст. Бадиъ яъне осмонҳо ва заминҳоро бидуни мисоли собиқ офарид. Яъне Аллоҳ таоло пештар ягон касе, ягон махлуқе наофарида буд ки ба офтобу ба осмону замин монандӣ дошта бошад ва Аллоҳ таоло ба вай дида сохта бошад. Масалан, мана мошинҳоя бинед, телефонҳоя бинед, аввал оригиналаш мебарояд аслӣ, баъд ҳана ҳамона яъне нусхабардорӣ мекунанду дида аз ҳамон месозанд. Ё ин ки аввалин ширкате ки телефонро баровард, ана вай бемисоли собиқ аст, бидъат кард, яъне бидъати луғавӣ. Баъд онҳое ки аз вай дида шаклаша камтар дигар карданду коркуниша камтар дигар карданд, инҳо яъне ки бидъат, инҳо бадиъ нестанд, инҳо навоварӣ накарданд. Инҳо фақат он коре ки дигар кас кард, ҳамона тағйирот дароварданд, рангу рӯй дароварданд, ҳамин хел. Аллоҳ таоло бадиъи осмонҳо ва заминҳо ҳаст, яъне худ офарид, мисоли собиқа надошт. Аммо дар шариати ислом, яъне бидъат дар дини муқаддаси ислом чи аст? Ма лам ядулла алайҳи далилун шаръӣ, он амале ки далели шаръӣ надорад. Ё ин ки баъзеҳо мегӯянд ки ҳия куллу ма уҳдиса фи ддин баъда расулиллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам саваан кана маҳмудан ав мазмуман. Бидъат ҳар чизе ки баъди Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар дин пайдо карда шуд, яъне дар дунё не. Масалан, мошинҳо набуд дар замони Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ҳаст, ин бидъат нест. Бидъат чизе ки дар дин пайдо карда шавад. Чизе ки Аллоҳ таоло нафармудааст, чизе ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам нафармудааст, далели шаръӣ надорад. Ана ҳамин бидъат аст. Бинобар ин дар ин ҷо Шайхул Ислом раҳматуллоҳи алайҳ яке аз сифатҳои аҳли суннат вал ҷамоатро баён карданд, ки онҳо ба суннати Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва инчунин ба ҳадию роҳу равиши саҳобаҳои аввалин аз собиқин, муҳоҷирин ва ансор пайравӣ мекунанд. Чун Аллоҳ таоло ҳам дар сураи Бақара гуфт, ки фаин аману бимисли ма амантум биҳи фақад иҳтадав. Агар мардум бимисли он имоне ки шумо имон овардед, агар имон биёранд, дар ҳақиқат ҳидоят ёфтанд. Ва ин таваллав фаиннама ҳум фи шиқоқ. Агар мардум рӯй гардонанд аз имон овардан мисли имони шумо, онҳо дар ҳақиқат дар гумроҳӣ ҳастанд, дар бадбахтӣ ҳастанд. Бинобар ин мусалмонҳо бояд ҳам дар ақида ва ҳам дар роҳу равиш, дар суннату дар одобу ахлоқ ба саҳобагони Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам пайравӣ кунанд ва дар ин дин бидъат пайдо накунанд. Бидъат аз ҷумлаи гуноҳҳои кабира ҳаст ва ҳаст бидъатҳои мукаффира, бидъатҳое ки инсон иҷрокунандаш ба сабаби иҷрои он амал кофир мешавад. Насаллаллоҳу саламата вал офия. Аз дини муқаддаси ислом мебарояд. Ҳаст бидъатҳои ғайри мукаффира, бидъате ҳаст ки инсон ба сабаби иҷрои он кофир намешавад, вале гуноҳи кабира мегирад. Лекин бидъат аз гуноҳи кабира аз ҷиҳати бадтар аст, ки иҷрокунандаи бидъат гумон мекунад, ки ӯ кори савоб карда истодааст, бинобар ин тавба намекунад то он замоне ки бидъат будани онро нафаҳмад. Аммо шахсе ки гуноҳи кабира мекунад, ӯ медонад, ки ин гуноҳаш кабира аст, ҳамеша бо дили ғаш ва бо қалби сиёҳ мегардад ва гоҳо дар забонаш беихтиёр астағфируллоҳ атубу илайҳ садо медиҳад ва ҳамеша бо нияти тавбаю бозгашт ба сӯи Аллоҳ таоло дар рӯи замин қадам мемонад. Аммо аҳли бидъат не. Бинобар ин эҳтимол аст, ки аз бидъаташ тавба нокарда аз дунё гузарад. Хулоса, аҳли суннат вал ҷамоат пайравӣ ба суннати ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мекунанд ва ҳамин гуна ба пайравӣ ба саҳобагони Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мекунанд. Ва яъламуна анна асдақал калами каламуллоҳ, ва медонанд, ки росттарин сухан сухани Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло аст, яъне Қуръони Карим. Чун Аллоҳ таоло дар ду ҷои Қуръон ва ман асдақу миналлоҳи ҳадисан, кист ростгӯйтар аз Аллоҳ таоло дида, ва ман асдақу миналлоҳи қилан, кист ростгӯйтар аз Аллоҳ таоло, яъне истифҳоми инкор, яъне истифҳом талаби суол, кист ростгӯйтар аз Аллоҳ таоло, ва дар зимнаш ҷавобаш аст, ки нест касе ростгӯйтар аз Аллоҳ таоло. Воқеан Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло суханҳояш росттарин суханҳою ва ҳукмҳояш одилтарини ҳукмҳо аст, чӣ хеле ки дар сураи Анъом мегӯяд: ва таммат калимату роббика сидқан ва адла, ва суханҳои Парвардигорат мукаммал аст, сидқан ва адлан. Сидқ, агар Аллоҳ таоло хабар диҳад рост аст ва агар ҳукм кунад адолат аст. Ҷалла ҷалолуҳу ва тақаддасат асмаъуҳ. Баъд гуфтанд, ки ва хайрал ҳадйи ҳадйу Муҳаммадин саллаллоҳу алайҳи васаллам. Аҳли суннат вал ҷамоат медонанд, ки беҳтарин ҳадй, яъне роҳу равиш, беҳтарин услуби зиндагӣ, ҳадю самт, ин ҳадйи ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, ҳадйу Муҳаммадин саллаллоҳу алайҳи васаллам. Беҳтарин роҳ, беҳтарин роҳу равиш, роҳу равиши ҷаноби Расулуллоҳ Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. Фаюсируна калам Аллоҳи ала ғайриҳи мин калами аснофи нас. Инчунин аҳли суннат вал ҷамоат каломи Аллоҳ таолоро ба тамоми синфҳои мардум, чӣ касе бошанд, каломи Аллоҳ таолоро муқаддам медонанд. Яъне бояд дар овардани далел ҳам аввал бояд аз Қуръони Карим бошад, баъд аз ҳадиси ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам бошад, баъд аз суханҳои дигар саҳобаю тобеину имомҳою уламои мусулмонҳо. На ин ки аввал сухани олим Баъд сухани Аллоҳ таоло ё Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалламро. Чунки Аллоҳ таоло дар сураи Ҳуҷурот мефармояд: «Я айюҳаллазина аману ла туқаддиму байна ядайиллаҳи ва расулиҳ». Эй онҳое ки имон овардед, пеш аз Аллоҳу Расул пеш нагузаред. Як тарҷумаи соддаш: ла туқаддиму байна ядайиллаҳи ва расулиҳ, яъне пеши Аллоҳу Расула шумо муқаддима накунед. Бинобар ин Имом Бухорӣ раҳматуллоҳ алайҳ агар ба Саҳеҳи Бухорӣ назар кунед, бисмиллаҳир роҳманир роҳим гуфтанду бисмиллаҳир роҳманир роҳим оят аст. Баъд як ояти дигар зикр карданд, баъд ҳадиси Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалламро зикр карданд ва муқаддима намонданд. Баъзеҳо гуфтанд ки сабабе ки дар Саҳеҳи Бухорӣ Имом Бухорӣ муқаддима нагузоштанд ҳамин оят аст ки ла туқаддиму байна ядайиллаҳи ва расулиҳ, пеш аз сухани Аллоҳу Расул муқаддима намонед. Ин як маъно. Як маънош мақсад пеш нагузаред, яъне ҳамеша аввал сухани Аллоҳ таоло, сухани Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, чунки ино асли шариат ҳаст. Баъд аз он Шайхулислом раҳматуллоҳи алайҳ гуфтанд ки ويقدمون هدي محمد صلى الله عليه وسلم على هدي كل أحد. وهدي پیامبر صلى الله عليه وسلم راه و روش و سنت جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم را از راه و روش هر کس اهل سنت و الجماعت مقدم میدانند، اولا میدانند. ولی هذا سموا اهل الكتاب والسنه. بنابراین اهل کتاب و اهل سنت هم نامیده شدند. اهل کتاب و اهل سنت یعنی آنها پیروان قرآن و پیروان سنت جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم هستند. سپس گفتند که و سموا اهل الجماعت، این چنین اهل سنت و الجماعت هم نامیده شدند و با این لقب بیشتر مشهور شدند، اهل سنت و الجماعت. برای چه اهل سنت؟ برای آنکه یعنی طعنه‌زن‌ها به قرآن کم بودند اما به حدیث بسیار بودند. بودند شخصیت‌هایی که میگفتند که لا نتبع الا القرآن، ما فقط به قرآن پیروی میکنیم و خود را اهل قرآن میگفتند و به سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم اهمیت نمیدادند. یا اینکه معتزله و خوارج و آنهایی که پیروی از آنها کردند حدیث‌های آحاد رد میکردند، میگفتند حدیث آحاد قبول نمیکنیم. حدیث متواتر از همه زیاد باشد 60 دانه است حدیث متواتر، یعنی با 60 حدیث دین ساخته میشد. همگی 300,000 امروز علما رحمت الله علیهم میگویند حدیث جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم به ما رسیده آمده است. عین حال در کتابها 300,000 حدیث هست و چخیل ما از این فقط 60 تا یا 20 تا یا حتی بعضی علما یک تا میگن حدیث متواتر. من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار، کسی که از نام من اگر قصدن، در بعضی روایت‌ها بدون قصدن، یعنی سهوا هم اگر از نام من اگر حدیث گوید آن چیزی که من نگفتم، فلیتبوأ مقعده من النار، جای خود را از آتش دوزخ اختیار کند. یعنی بی شک و شبهه جای وی دوزخ است، بنابراین یگان جای از دوزخ برای خودش انتخاب کند. گفتن یعنی که بازگشت وی به آتش دوزخ است بی شک و شبهه. کسی که از نام من سخنی که من نگفتم گوید، من یقول علی ما لم اقل فلیتبوأ مقعده من النار، کسی که آن چیزی که من نگفتم اگر گوید جایگاهش از دوزخ گیرد. در صحیح بخاری اولین ثلاثیات است. بنابراین به سنت واقعا پیروان حقیقی قرآن و سنت پیروی میکردند. بنابراین اهل سنت و الجماعت نامیده شدند. اهل سنت یعنی سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم رو دفاع میکردند از هر یک طعنه زنها. مثلا ابو هریره رضی الله عنه، بعضی بدبخت ها آمدند حضرت ابو هریره را حکمی به کفر کردند. صحابی جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم، خلیلم میگوید، پیامبر صلی الله علیه و سلم دوستشان بود. در حق ابو هریره حدیث های زیاد آمده است، فضیلت بزرگ دارد حضرت ابو هریره. وقتی که ما اگر ابو هریره را کافر گوییم 5300 حدیث ابو هریره بیکار میشد. یعنی آنها نمیتوانستند مباشرتا به دین مقدس اسلام طعنه زنند، Лекин омадан ҳадиси оҳод таъна задан, омадан ба Абу Ҳурайра таъна задан. Дар 3 соли охири ҳаёти Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам имон овард ва аз ҳама саҳобаҳо зиёд ҳадис аз ёд кард. Ин аз куҷо гуфта ба ҳифз ва ба дин ва амонати Абу Ҳурайра таъна задан душманони ислом. Барои чӣ? Барои инки бо як таъна задан ба Абу Ҳурайра ба 5000 ҳадис бекор мекунад. Ба ҳар роҳ, ба ҳар роҳе ки тавонистанд ба ин дини муқаддаси ислом душманӣ карданд, куштанд, зиндон карданд, нафй карданд, заҳр доданд, туҳмат карданд, хостанд шарманда кунанд, ҳар чӣ коре ки хостанд карданд, ҷанг андохтанд, тоифаи мусулмонҳоро ба ҳамдигар душман карданд. Барои чӣ? Барои инки ин дини муқаддаси ислом дини ҳақ аст ва мусулмонҳо ба сабаби онки пайравӣ ба Қуръон ва суннат медоранд, дар ҷониби онҳо ҳақ аст ва қувват ҳамроҳии онҳо, Аллоҳ ҳамроҳии онҳо аст. Онҳоро шикастан ва мағлуб кардан дигар имкон нопазир шуд. Дигар онҳо аз таърихашон ҳам, аз ҳақиқати ҳол ва воқеият ҳам донистанд ки дигар ин дини муқаддаси ислом мағлуб карда намешавад. Бинобар ин фирқаҳоро эҷод карданд то инки байни ҳамдигар онҳоро ба ҷанг андозанд, онҳо ҳамдигарро ба қатл расонанд, ҳамдигарро туҳмат кунанд, ҳамеша аз қафои ҷустуҷӯи айби ҳамдигар шаванд ва бо ҳамдигар бадбинӣ пайдо кунанд ва бо ҳамдигар машғул шаванд ва ҳамин гуна бо дасти худи мусулмонҳо мусулмонҳоро барои нест ва нобуд кардан ҳаракат карданд ва дар ин корашон ба қадре ба дараҷае ҳам расиданд, яъне ба баъзе мақсадҳояшон ҳам расиданд, тавонистанд мусулмонҳоро ба ҳамдигар ҷанг андозанд. Дар таърих ҷангҳое шуд, агар мусулмонҳо бо кофирҳо ҷанг кунанд, албатта дар тарафи кофир як гурӯҳ, як фирқае аз мусулмонҳо пайдо шуда алайҳи мусулмонҳо меҷангид. Дар ҳама таърих, дар ҳама таърих омадагӣ аст. Бинобар ин ин буд яке аз дасисаҳои душмани дини муқаддаси ислом. Баъд Шайхулислом гуфтанд ки васумму аҳлал ҷамоати, аҳли суннат аҳли ҷамоат ҳам номида шуданд. Барои чӣ? Лианнал ҷамоата ҳиял иҷтимоъ. Ҷамоат дар луғати араб иҷтимоъ, яъне як гурӯҳ мардум агар дар як ҷо ҷамъ шаванд, ҳамин ҷамоат мегӯяд. Ва зиддуҳал фурқа, зидди ҷамоат ҷудоӣ, танҳоӣ. Ва ин кана лафзул ҷамоати қад сора исман линафсил қавмил муҷтамиин, агарчанде ки калимаи ҷамоат дар луғати араб ба маънои як қавме ки ба як ҷо ҷамъ шуданд онҳоро ҷамоат гуфта шавад ҳам, лекин вақте ки мо аҳли суннат вал ҷамоат мегӯем, яъне онҳое ки пайравӣ аз ҳақ доранд, агарчи як нафар ҳастанд, агарчи онҳо мутафарриқин ҳастанд, яке онҳо масалан дар қораи Африқо, яке онҳо дар Осиё, яке онҳо дар Аврупо масалан ё дар Шарқ ва дар ҷазираҳо, лекин онҳо ҷамоат ҳастанд. Агарчанде ки пароканда дар дигар кишварҳо бошанд ҳам онҳо ҷамоат ҳисоб мешаванд. Вал иҷмоъ ҳува ал-асл ас-солис аллазӣ юътамаду фил-илм вад-дин. Иҷмоъ сеюмин асл аст. Сеюмин асле аст ки дар илм ва дар дин ба вай такя карда мешавад, яъне манбаи далел. Яке аз баҳсҳои ақида ва ҳатто мешавад гуфт мабҳаси асосии илми ақида ин манбаи эътиқод, манбаъ, сарчашмае ки аз илм ва эътиқод ва дин гирифта мешавад чи аст? Масалан баъзе аҳли онҳое ки дар дохили мусулмонҳо ҳастанд, фирқаҳои мусулмонҳо ҳастанд, мегӯянд ки манбаи далел ақл аст, на нақл. Нақл дараҷаи дуюм меистад. Аммо аҳли суннат вал ҷамоат аз саҳобаҳо, тобеин, имомҳо, табаъ тобеин, уламо инҳо мегӯянд ки аввал Қуръон аст, сипас суннат аст, сипас иҷмоъ аст. Яъне манбаи далел, манбаъ яъне сарчашмае ки аз он ҷо илм, дин, ақида, далел гирифта мешавад, ин Қуръони Карим аст. Сипас суннати Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аст ки баёнгари Қуръон аст, васеъкунандаю шарҳдиҳандаи Қуръон аст, ки Аллоҳ таоло дар 40 ҷои Қуръон моро бозгашт ба суннати Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба амр кардааст. Ва ма атакумур расулу фахузуҳ, ҳар чизе ки паёмбар мегӯяд шумо гиред. Ва ман ютиъир расула фақад атоа Аллоҳ, касе ки агар итоати расул кунад дар ҳақиқат ба итоати Аллоҳ кардааст. Дар 40 ҷои Қуръони Карим Аллоҳ таъоло моро бозгашт ба суннати паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам амр кардааст. Гуфт ба суннати паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бозгашт кунед. Суннат баёнкунандаи Қуръон аст. Баъд аз он вал иҷмоъ, иҷмои уламо, иҷмои алалхусус саҳобаҳо. Вал иҷмоъ ҳува ал-аслу ас-солис, сеюмин асл аст. Аллази юътамаду фил илми вад-дин, асле ки ба вай бозгашта мешавад дар дин ва илм. فهم يزنون بهذه الأصول الثلاثة جميع ما عليه الناس. اهل سنت والجماعت با این سه اصول تمام آن عملها و کردارهای گفتارهای مردم را در ترازوی این سه اصول برمیکشند. من اقوال و اعمال، خواه سخنها باشد خواه عملها باشد، باطنة و ظاهرة، خواه عملهای باطنی باشد خواه عملهای ظاهری باشد، مما له تعلق بالدین، مادامی که متعلق به امر دین باشد در پرتو قرآن و سنت و اجماع صحابه ها میسنجند. ولی اجماع الذي ينضبط هو ما كان عليه السلف الصالح اذ بعدهم كثر الاختلاف وانتشرت الامه. اجماعی که یعنی به چارچوبه در میدرآید این اجماع صحابه ها، یعنی سلف صالح، صحابه ها و پیروان صحابگان کرام، چون بعد آنها اختلاف زیاد شد و امت اسلام در دیار پهن شد، همه آنها را جمع کردن علال خصوص در زمانهای بعدی مشکل شد. یعنی اجماع در زمان صحابه ها علال خصوص سبکتر بود، برای آنکه کدام صحابه در کدام کشور معلوم بود و فکر آنها را گرفتن به طور آسانتر بود. بعد اینکه امت اسلام به مشرق و مغرب پهن شد اجماع مشکلتر شد میگن. بنابراین اجماع منضبط اجماع دور سلف است گفتم که این سه اصل است. و اجماع برای چه قیاس رو نگفتم؟ برای آنکه در مسئله قیاس اختلاف زیادتر است. اگرچه مثلا اکثر علما 4 اصل متفق علیه قرآن، سنت، اجماع، قیاس میگویند. شیخ الاسلام اجماع را ذکر کردن. قیاس هم بعد اجماع هست، لیکن مرتبهش بعد اجماع هست. اما اجماع برای چی مرتبهش بلند است؟ برای آنکه شیخ الاسلام در مجموع فتاوا باز گفتند که برای چی اجماع سیومین اصل است؟ برای آنکه هو متفق علیه بین عامة المسلمین من الفقهاء، یعنی عامه مسلمان ها اتفاق کردن به اصل معتمد بودنش از فقها و صوفیه، حتی صوفی ها و اهل الحدیث، اهل حدیث و الکلام، اهل کلام و غیرهم فی الجمله، غیر اینها جملتاً به اجماع اتفاق کردن. و انکره بعض اهل البدع من المعتزله و الشیعه، بعض اهل بدع آن را انکار کردن از معتزله ها و شیعه ها. لكن المعلوم منه هو ما كان عليه الصحابه، لیکن اجماعی که معلوم است آنی که صحابه ها اجماع کرد. اما بعد ذلك فتعذر العلم به غالبا، یعنی اجماع نقل کردن غالبا مشکل تر بود، برای آنکه خیلی که گفتیم مردم در دنیا پهن شده بودند. در جای دیگری مجموع الفتاوا شیخ الاسلام گفتند که ولا یوجد مسئله یتفق الاجماع علیه الا وفیها نص، هر یک مسئله هایی که علما اجماع کردند در آن نص است، یعنی قرآن و سنت به آن دلالت کرده است. خب بعضی گفتنش ممکن که برای چی مادامی که قرآن و سنت اگر دلالت کرده باشد اجماع برای چی؟ اجماع برای آن که فهمی همین مسئله یگان کسی پیدا نشود که معنای این آیت این خیلی هست یا معنای این آیت چنین است گفته دیگر خیلی ترجمه نکند. گفته اجماع، فایده اجماع این است. ثم هم مع هذه الاصول یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر على ما توجبه الشریعه. سپس اهل سنت و الجماعت بعد این اصلها، یعنی در بالا همش اصول اعتقاد بود، аз имон овардан ба Аллоҳ таоло ва сифатҳои Аллоҳ таоло ва каломи Аллоҳ таоло ва қадар, хос тақдири Аллоҳ таоло ва имон овардан ба фариштагон ва ба рӯзи қиёмат ва ба тамоми ҷузъиёти он ва инчунин эътиқод дар бораи саҳобаҳо, оли байт, ҳамсарони Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва ғайра аз усулро зикр карда гуфтанд, ки ثم هم مع هذه الأصول يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر على ما توجب الشريعة. Сипас аҳли суннат вал ҷамоат баъди ин аслҳо амри ба маъруф мекунанд, наҳй аз мункар мекунанд тибқи фармони шариат. Яъне мункар бошад, наҳйи мункар мекунанд бо даст, бо забон, бо қалб, ва амри ба маъруф мекунанд, ба корҳои хайр амри маъруф мекунанд. Амри маъруф, наҳйи мункар ин як амалест, ки ба сабаби ин Аллоҳ таоло мусулмонҳоро аз дигар тоифаҳо, аз дигар умматҳо афзал гардонид. Ва Шайхулислом дар як ҷо мегӯянд, ки العلم والرفق والصبر, илм ва мулоимӣ ва сабр ҳамроҳии амри маъруф зарур аст. العلم قبل الأمر والنهي, илм пеш аз амри маъруфу наҳйи мункар. Охир илм надошта бошед, ба кадом маъруф мардума амр мекунед? Кори хайре шумо надонед, аз куҷо мардума ба он амр мекунед? Ё кори ҳарома надонед, мункара аз куҷо мардума наҳй мекунед? Илм قبل الأمر والنهي, пеш аз он ки амру наҳй кунед, илм дошта бошед. Ва رفق معه, мулоимӣ ҳамроҳии амри маъруф ва наҳйи мункар. Вақте ки амри маъруф мекунед, наҳйи мункар мекунед, бо як рифқ, бо як муомилаи ҳасан, бо зебогӣ ва инчунин баъди амри маъруфу наҳйи мункар сабр мекунед. Ин амри маъруфу наҳйи мункар ҳатто баъзе уламо раҳматуллоҳи алайҳим гуфтанд, ки шашумин рукни дини муқаддаси ислом аст. Гуфтанд, панҷ рукни ислом аст ва шашуминаш амри маъруфу наҳйи мункар аст. Гуфтанд, ки далолат ба бузургии амри маъруф, наҳйи мункар мекунад, ки аҳли суннат вал ҷамоат ғайр аз ин ки ба ин аслҳо имон мебиёранд ва эътиқод мекунанд, боз амри маъруфу наҳйи мункар мекунанд. ويرون إقامة الحج والجهاد والجمع والأعياد مع الأمراء أبرارا كانوا أو فجارا ويحافظون على الجماعات. Инчунин аҳли суннат вал ҷамоат барпо доштани ҳаҷҷу ҷиҳодро, ҳамроҳии ҳаҷ, ҷиҳод, идҳоро ҳамроҳии амирҳо иҷозат медонанд, агарчи онҳо амирҳои фосиқ бошанд ё амирҳои некӯкор бошанд. Яъне инҷо масъалаҳои фиқҳӣ ҳаст. Барпо доштани ҳаҷҷу ҷиҳод, ба ин масъалаҳо имоми Таҳовӣ ҳам дар ақидаи Таҳовӣ ишора карданд, ки мо иҷозат медонем ҳаҷҷу ҷиҳодро ҳамроҳии роҳбарони мусалмонҳо гуфтанд. Ва аҳли суннат вал ҷамоат, Шайхулислом раҳматуллоҳи алайҳ мегӯянд, ки барпо доштани ибодати ҳаҷ, ки ибодати бузург аст, иборат аз ибодати молию баданию аз ибодати қалбӣ мураккаб аст ва ибодати машаққат аст ва ҳоҷати ба сафар дорад ва ҳоҷати ба амир дорад. Мо гуфтам, барпо доштани ҳаҷро бо ҳамроҳии амирҳои фоҷиру аброр, хоҳ он амир некӯкор бошад, хоҳ фосиқ бошад, лекин ба шарте ки мусалмон бошад, мо иҷозат медонем, гуфта. Инчунин ҷиҳодам, ҷиҳод бе амир намешавад. Он амир агар амири фосиқ бошад, мусулмони фосиқ бошад, иҷозат аст, гуфтанд. Вале ҷумъа, ҷумъаҳо, яъне бар ҷумъаҳо аслан амирҳо имоматӣ мекарданд, барои он ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам роҳбари мусулмонҳо буданд, ҳам роҳбари кул, имоми мутлақ буданд, яъне пешвои мутлақ дар ҳама кор, ҳам дар имоматӣ дар намоз, ҳам дар ҳукм кардан ба ҳукми қатлу ба буридани даст, ба ҷиноят, ба ҷанг, ба пеш бурдани давлат ва инчунин ба ҷангу ба таълиму ба ҳама чиз, ҳатто ба намози ҷаноза ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам пешво буданд. Имом яъне пешво. Инчунин дар намозҳои ҷумъа ва идҳо Имом Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам буданд дар намози Ид. Ҳамин гуна баъд Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам Абӯбакр, Умар, Усмон, Алӣ, Ҳасан, Ҳазрати Муовия розияллоҳу анҳу, баъд аз он фарзандаш Язид ибни Муовия, ҳамин гуна амирҳо ба Ид ва ҷумъаҳо ва ба намози ҷаноза ва ба мардум хутба мекард. Ҳатто Ҳаҷҷоҷи золим хутбаҳои ҷумъа дошт, бисёр фасеҳ буд, балиғ буд, хутбаҳо дошт. Бинобар ин Шайхулислом ақидаи аҳли суннат вал ҷамоатро нақл карда гуфтанд, ки мо ҳамроҳии онҳо барпо доштани ҷумъаҳо, намозҳои Ид, намозҳои ҷамоат, ҳаҷ ва ҷиҳод, хоҳ онҳо хуб бошанд одамҳои, хоҳ одамҳои фосиқ ва фоҷир бошанд, иҷозат медонем ва юҳофизуна алал ҷамоат, ва ба ҷамоат муҳофизат мекунанд. Яъне ки ҷамоатро лозим мегиранд, агарчи имоми онҳо фосиқ бошад. Яъне гап дар бораи мусулмони фосиқ рафтааст, на кофир. Хоб, барои чӣ ҳамин чизҳоро дар ақида мегӯянд? Барои он ки дар китоби Минҳоҷ ус-сунна ҳам Шайхулислом раҳматуллоҳи алайҳи мегӯянд, ки вал-ҷиҳод ла яқуму биҳа илла вулатул умур. Ҷиҳод бо ҳамроҳии соҳибони амр мешавад, хоҳ уламо, яъне баёнкунандаи ҳукми ҷиҳод ва фармондиҳандаи амри ҷиҳод, умаро, яъне онҳое ки бар болои мусулмонҳои оммӣ амр мекунанд, ҳукм мекунанд, яъне ҷиҳод ки бо онҳо мешавад. Бинобар ин فإن هذه الأمور من حج والجمع والأعياد, ҳаҷ ва ҷумъа ва идҳо ки инҳо ҳоҷате ба роҳбар дорад, як нафар бояд роҳбарият кунад. Бинобар ин гуфтанд, ки мо онро ҷоиз медонем, агарчи он одам фосиқ бошад. فلو اشترط للقيام بها برهم وصلاحهم لتعطلت هذه المشاعر. شیخ الاسلام در مجموعه فتاوا میگویند که اگر در این عملها نیکوکار بودنی имомҳо ва роҳбарҳо, амирҳо агар шарт мешуд, бисёр ин шаъоири ислом аз байн мерафт. Мегӯянд яке аз шартҳои ин ки намози ҷамоат имом бояд одами солеҳ бошад. Агар имом фосиқ бошад, дар қафош намоз хонда намешавад. Гӯем намози ҷамоат аз байн меравад. Имом Таҳовӣ ҳам дар ақидаи Таҳовӣ гуфтанд, ки ва нара салата халфа кулли баррин ва фоҷирин. Мо намозро дар қафои ҳар як некӯкор ва ҳар як фосиқ иҷозат медонем. Алалхусус дар охири замон Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам хабар доданд, ки яке аз аломатҳои қиёмат ба шумо як шахсиятҳои имоматӣ мекунад, ки шумо аз имомати эшон розӣ нестед. Дигар ҳамин аст. Ҳар касе ки имом мешавад розӣ намешед. Чӣ кор кунем? Намоз хонед, гуфтанд. Агар онҳо дуруст намоз хонанд, фалаҳум ва лакум, бар фоидаи онҳо ва бар фоидаи шумо. Ва ин ахтаъу, агар онҳо дар намоз ё дар ғайри намоз хатокор бошанд, фаалайҳим ва лакум, ба фоидаи шумо ва бар зарари онҳо ҳаст, гуфтанд. Дирӯз як бародар пурсиданд, ки мо Дубай мериму намедонем он имомҳо ки ҳаст, ҳам масҷидҳо дар омада намоза хонем ё нахонем? Ин чӣ суол аст, бародаро? Ин савол далолат ба надонистани ақида мекунад. Ақидаи мусалмон намозро дар қафои ҳар як барру фоҷир иҷозат медонад, илло агар куфри он имом равшан бошад. Асл дар мусулмонҳо онҳо яъне ки қабул ҳастанд. Аслан бояд дар қафои ҳар як намози мусулмонҳо аҳли суннат вал ҷамоат намоз мехонанд, илло агар куфри вай маълум бошад, сеҳргар бошад масалан, ё ягон навоқизи исломро аланан, яъне ки дар ҳақиқат аз ӯ амалҳои куфр содир шуда бошад. Дар ин сурат агар куфраш равшан бошад, дар ин сурат бад хонда намешавад. Лекин умум дар тамоми ҷое ки меравед, дар масҷидҳо намози ҷамоат мехонед. Агар Шайхулислом мегӯяд ин гапа, бубинед, агар шарти амир ё имом солеҳ будани онҳо ва пок будани онҳо мешуд, ин ҳаҷу ҷиҳоду намози ҷамоату иду ҷумъаҳо аз байн мерафт. Ин шаъоири ислом аст. Шаъоир яъне чӣ? Ҳар чизе ки Аллоҳ таъоло ба бузургии вай эълон кардааст. Моҳи мубораки Рамазон, масҷидҳо, инҳо ҳаҷ, инҳо шаъоири ислом аст. Ва ман юъаззим шаъоираллоҳи фаиннаҳо мин тақвал қулуб. Ҳар касе ки шаъоири Аллоҳ таъолоро икром кунад, бузург шуморад, ин далолат ба тақводории ӯ мекунад. Баъд аз он Шайхулислом раҳматуллоҳи алайҳ гуфтанд ки ва ядинуна биннасиҳати лилумма, ва аҳли суннат вал ҷамоат ба уммати ислом насиҳатро дин эътиқод мекунанд. Чӣ хеле ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ад-дину ан-насиҳа гуфтанд, дин насиҳат аст гуфтанд. Насиҳат яъне адо кардани ҳуқуқи мансуҳ. Он шахсе ки шумо ӯро насиҳат мекунед, барои ӯ ишфоқ, мушфиқӣ кардан ва ҳаққи ӯро адо кардан ва ӯро насиҳат кардан аст. Ва яътақидуна маъна қавлиҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам ал-муъмину лилмуъмини кал-бунёни яшудду баъзуҳу баъзан. Муъмин ба муъмин монанди бино ҳаст, баъзеш баъзеашро мустаҳкам мекунад гуфтанд. Ва шаббака байна асобиъиҳ, байни ангуштони муборакашон ташбеҳ карда, яъне ба ҳамдигар дароварда. Шаббака ба ҳамин маъно ҳаст, яъне муъмин ба муъмин монанди бино ҳаст. Бино ҳамдигарро як ғишт мемонед, баъд як ғишти дигар мемонед, баъд ғишти болоиро бар болои ду ин ғишт мемонед ки инҳоро мустаҳкам дорад. Мусулмонҳо ҳамин хел якдигарҳошонро дастгирӣ мекунанд. Ва қавлиҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам масалул муъминина фи таваддиҳим ва тароҳумиҳим ва таъатуфиҳим масалул ҷасади иза иштака минҳу узвун тадаъа лаҳу соирул ҷасади биссаҳри вал ҳумма. Ва Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки мисоли муъминҳо дар муҳаббати байни ҳамдигар ва меҳрубонӣ ҳам байни ҳамдигар ва дӯст доштанашон байни ҳамдигар мисли як ҷасаде ҳаст. Агар узве аз он ҷасад ба дард биёяд, тадаъа лаҳу соирул ҷасади биссаҳри вал ҳумма, тамоми ҷасад, аъзоҳои ҷасад ҳамроҳ бедорхобӣ мекунад ва ҳамроҳ дарди табларзаро мечашад. Ҳама ҷо гарм мешавад. Вақте ки инсон табларза шуд, дигар сараш ҳам, дастҳош ҳам, қадамҳош ҳам ва тамоми аъзоҳош бедорнишинӣ мекунад. Яъне мусулмонҳо мисолашон мисоли як ҷасад ҳастанд. Агар дандонаш дард кунад, дигар мӯю пойҳош ҳам бедорхобӣ мекунад. Мусулмонҳо бояд ҳамин гуна бошанд, мегӯянд ақидаи аҳли суннат вал ҷамоат. Баъд гуфтанд ки ва яъмуруна биссабри алал бало, дар ҳолати бало ба ҳамдигарро ба сабр тавсия мекунанд, амр мекунанд, тавсия мекунанд, сабр кун мегӯянд дар ҳолати бало омадан. Ва шукри индар рахо, дар ҳолати рахо, серӣ, пулӣ, тинҷӣ, амонӣ ҳамдигарро ба шукр даъват мекунанд. Барои он ки шукр ки нокардед, Аллоҳ таъоло неъматро мегирад. Ва ризо бимуррил қазо, ба тундии тақдир розӣ шудан лозим аст гуфта ҳамдигарро тавсия, амр мекунанд, насиҳат мекунанд ва розӣ мешаванд ба мурри қазо, ба тундии тақдири некӣ ва бадӣ. Агар ба сахташ ба сарашон мусибате ояд, сабр мекунанд, розӣ мешаванд. Аз сабр болотар розӣ шудан, аз розигӣ болотар шукр кардан. Ҳазрати Айюб алайҳиссалоту вассалом сабр накарданд ба мусибате ки Аллоҳ таъоло дод, балки шукр мегуфтанд, аз ризо ҳам баланд. Яъне вақте ки ба сарашон мусибат меомад, дар чеҳрашон мусибата намедидед. Ин агар дар чеҳра мусибат дида шавад ва инсон сабр кунад, ҳам қалбан дар қалбаш нисбати Аллоҳ таъоло сухани бад нагӯяд, дар забонаш ҳам нисбати ҳамин мусибат ҳақорат накунад, норозигӣ накунад, хомӯш нишаста сабр кунад, вале ғамгин шавад, гиря кунад, ин сабр кардааст. Ризо он одаме ки розӣ ҳаст аз ин тақдир, ягон зарра ба ӯ осори мусибат дида намешавад. Ин мартабаи баландтар аст. Ибни Қайим дар китоби Мадориҷи Соликин 100 мартаба ҳаст, ҳамина баён кардагӣ ҳастанд. Мадориҷи Соликин хонед, одами дигар мешед. Ва ядъуна ила макаримил ахлоқ. Аҳли суннат вал ҷамоат, бародарои азиз, ба макаримул ахлоқ даъват мекунанд. Ахлоқҳои карим, ахлоқҳои баланд. Барои чӣ ин гапҳоро дар ақида гуфта истодиям? Яъне Дар баъзе шахсиятҳое ки ақидаи дуруст доранд, ахлоқи бад дида мешавад. Бинобар ин бародарам мегуфтанд, ки фалониҳо дар ақида пайравии фалон шайх ҳастанд, лекин дар саховат ва дар одоб ва рафтор ва кирдор пайрави он шайх нестанд, мегуфтанд. Фақат дар ақида пайрав, ҳамон ақидае доранд, тамом, лекин одоб ва ахлоқ ва саховат ва карами онҳо монанди шайх нест, мегуфтанд. Бинобар ин Шайхулислом раҳматуллоҳи алайҳи гуфтанд, ки баъд инки ин асолҳоро баён карданд, баъд инки ақидаи мусулмон ақидаи дуруст шуд, бояд ин чизҳоро ҳам ба эътибор гирад. Ядъуна ила макаримил ахлоқ, ҳамдигарро ба беҳтарин хулқҳо даъват кунанд, ва маҳасинил аъмол, амалҳои неку даъват кунанд, ва яътақидуна маъно қавлиҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам акмалул муъминина имонан аҳсануҳум хулқо. Мукаммалтарини муъминҳо аз рӯи имон. Бародаро, бубинед, ин ҳама аз сабаби ҷаҳлу нодонӣ ҳаст. Ҳатто баъзе бародаро мана пурсидагӣ ҳастанд, ки рибо, банк, аз банк пул мегирам, гуфтам. Гуфтам ҳаром аст. Мегӯям, ки охир ман муваҳҳид ҳастам ку, Аллоҳ таоло мебахшад ку. Аз банк пул гирифтан, рибо гирифтан. Мегӯ ман ягонапараст ҳастам, шарик намебиёрам. Аллоҳ таоло яъне ки маро мебахшад. Гуфта аз ман мепурсид. Мақсад на фақат аз рибо, аз банк рибо гирифтан, балки одобу ахлоқ ва маҳасинил аъмол, амалҳои нек. Бубинед, Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, Шайхулислом кадом сухани Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалламро мисол оварда. Эътиқод мекунам маънои қавли Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки акмалул муъминина имонан. Бубинед, мукаммалтарини муъминҳо аз рӯи имон, яъне шахсияте ки имонаш ба қувваттарин аст. Ин далолат ба зиёдшавӣ ва камшавии имон мекунад ин сухани Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Аҳсануҳум хулуқо, зеботарини онҳо аз рӯи хулуқ гуфтанд. Хулуқи касе зебо бошад, имони ӯ баланд аст. Бубинед, баъзеҳо мегӯянд, ки ақида дошта бошӣ, одоб лозим нест. Бинобар ҳамин гапҳо, ҳамин рафтору кирдорҳо сабаб шуд, ки баъзеҳо мегӯянд, ки фалониҳо беадаб ҳастанд, одоб надоранд. Магар одоб яъне фармудаи Қуръону суннат нест, бародарои азиз? Ӯ Шайхулислом Таймия, бубинед, шахсияте ки аҳли бидъатро решакан карданд. Ягон аҳли бидъат дар баробари Шайхулислом ин воқеату ҳақиқату росту чизи факт аст, ки ягон касе бо Шайхулислом қудрати ҷидолу кашмакашӣ надошт. Гуфтанд, ки ҳар касе ки барои эътиқоди ботил ва барои мазҳаби ботил агар аз Қуръони Карим ва суннати саҳиҳи Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам далел биёрад, магарам бо айни ҳамон далел ман ӯро мешиканам, гуфтанд. Ҳамон далел, ҳамон оят ва ҳамон ҳадисе ки ба мазҳаби ботилаш далел кардааст, худи ҳамон оят ба худаш рад мезанад, бо ҳамон рад мезанам, гуфтанд. Бинобар ин бо вуҷуди ин қадар илму ақида ва устуворӣ мегӯянд, ки беҳтарини мусулмонҳо ва мукаммалтарини муъминҳо аз рӯи имон аҳасинуҳум ахлоқ, мукаммалтарини онҳо аз рӯи ахлоқ. Бубинед, ахлоқу имонро Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар як ҳадис зикр карданд. Бинобар ин Шайхулислом дар як ҷои дигар гуфтанд, ки аслан шариатро ба ду тақсим кардан ба усулу фуруъ ин тақсимоти муҳдас аст, гуфтанд. Ин тақсимот баъдан пайдо шуд. Аллоҳ таоло аляавма акмалту лакум динакум, имрӯз ман дини шуморо мукаммал кардам, гуфт. Дин ҳам одоб дорад, ҳам ақида дорад, ҳам таъриху хабар дорад, ҳам фиқҳ дорад, ҳамаи чизро дар бар гирифтааст. Бинобар ин оятҳоро бинед, як оята шурӯъ мекунед: я айюҳаллазина аману, эй онҳое ки имон овардед, барои шумо рӯза фарз шуд. Рӯза фарз шуд, аллакай фиқҳ, ақида, я айюҳаллазина аману ақида. Дар поёнаш бо Аллоҳ таоло самиъ аст, алим ҳаст, ҳаким аст, ғолиб аст гуфта бо номҳои пок ва сифатҳои покаш ба охир мерасонад. Таърих нақл мекунад, дар байнаш ақида аст. Сураи Юсуфро бинед. Ҳазрати Юсуф дар зиндон ҳастанд. Ду нафар омада дар бораи таъбири хоб пурсид. Гуфтанд ки пеш аз он ки ман ба таъбири хоби шумо, агарчи ин хобро надидед, ман таъбири хоби шуморо мегӯям, лекин пеш аз ин гӯш кунед ки ман як қавмеро тарк кардам ки онҳо ба Аллоҳ таоло рӯзи қиёмат имон надоштанд. Ақида, даъват ба шукр, даъват ба сабр, баъд баёни хоб, таъбири хоб ки иборат аз ҳукмҳою иборат аз фиқҳу одобу ҳама чизро ин шариати ислом дар бар гирифтааст. Бинобар ин бародарои азиз, одоб ҳам ҷузъи дини муқаддаси ислом аст, балки Аллоҳ таоло дар баъзе мавзеъҳо аз тавҳид одобро муқаддам кардааст. Дар сураи Тоҳо Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло нақл кард вақте ки ҳазрати Мусоро ба миқот даъват кард, гуфт ки фаламма атаҳа нудия я Муса. Вақте ки ҳазрати Мусо ба мавъидгоҳ омад, ба ҷое ки Аллоҳ таоло таъин кард, муайян кард, омаданд, Аллоҳ таоло гуфт ки нудия я Мусо, Мусо нидо карда шуд, инни ана роббук, эй Мусо, ман парвардигори ту ҳастам, фахлаъ наълайк, пойафзолатро ба бар кун, каш. Бубинед, пойафзолатро каш. Масалан, як одам омад масҷиду барои таълими тавҳид, лекин кавш ки даромад ба масҷид болои гилим. Магар ин беодобӣ нест? Фахлаъ наълайк, пойафзолатро ба дар кун, каш. Иннака билвади лмуқаддаси туа, ту дар водии муқаддаси Туа қарор дорӣ. Яъне ту дар як кӯчаю дар як саҳро қарор надорӣ ки бо пойафзолат гардӣ. Ту дар як водии муқаддас қарор дорӣ, пойафзолатро бикаш, ин одоб аст. Ва ана ахтартук фастамиъ лима юҳа, ман туро ихтиёр кардам барои гуфтани ин ваҳй. Фастамиъ лима юҳа, ба он ваҳйе ки ба ту гуфта мешавад гӯш андоз. Бо одобона дарс гӯш кардани одоб аст. Саҳобаони киром вақте ки ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам суҳбат мекарданд, каанна ала руусиҳим ттайр, гӯё ки дар сари онҳо парранда нишастааст. Яъне агар сарро ки ҷунбонданд, парранда мепаррад. То ин ки парранда напаррад, наҷунбида мешиштанд. Яъне ки гӯё ки дар сарашон парранда аст. Бо тамоми вуҷудашон сухани пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалламро гӯш мекарданд, ки ин одоб аст. Бубинед, ду одобро зикр кард пеш аз он ки ваҳй фиристонад. Пойафзолатро каш, хуб гӯш кун, баъд ваҳйро дода гуфт ки иннани аналлоҳ, ман Аллоҳ ҳастам, ла илаҳа илла ана, ғайри ман дига маъбуди барҳақ нест, фаъбудуни, пас маро ягона парастиш кун, ва ақими ссалата лизикри, намозро барои ёдоварии ман барпо дор. Сутуни дини муқаддаси ислом, рукни дуюми дини муқаддаси ислом намоз аст баъди тавҳид. Пеш аз он ки тавҳидро гӯяд, пеш аз он ки сутуни динро гӯяд, гуфт ки аввал пойафзолатро каш, хуб гӯш кун, аввал одобро таълим дод. Бинобар ин Қози Иёз дар китоби Тартибул Мадарик аз имом Молик раҳматуллоҳ алайҳ нақл карданд ки гуфтанд ки модари ман барои ман салла мепӯшониду мегуфт ки изҳаб ила рабиата, ба назди Рабиа рав, фатааллам мин адабиҳи қабла илмиҳи, пеш аз он ки аз илмаш таълим гирӣ, аз одобаш таълим гир. Яъне имом Молик ҳам салаф ҳастанд ва инро ба дигарҳо, яъне модари имом Молик ҳам Умми Олия ин сухан аз куҷо гирифт? Аз тобеин ва аз саҳобаҳо гирифт. Аз ҳаво нагуфт ки пеш аз ин ки аз илмаш гирӣ, аз одобаш гир. Гуфт агар шумо беодоб бошед, тамоми ахлоқҳои бад дар шумо бошад, баъд ақидаи беҳтаринам аз шумо касе намегирад. Одоб ҳам ҷузъи шариат аст. Одобро ба таъхир гузоштан, таҳқир кардан, ин одоби чизи охирин аст гуфтан нодуруст аст. Мо гуфтем ку Шайхулислом раҳматуллоҳи алайҳ гуфтанд, ки аслан тақсим кардани дин ба усул ва фурӯъ тақсимоти муҳдас аст, гуфтанд. Яъне баъд пайдо шудагӣ аст. Саҳобаҳо тақсим намекарданд, ба ҳамаш амал мекарданд. Ба оддитарин суннатҳои Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам монанди ақида амал мекарданд. Ҳамаш аз ҷониби Аллоҳи таъоло омадагӣ аст. Бубинед, дар Қуръони Карим одобҳо омадагӣ аст. Агар шумо иҷозат пурсед ва иҷозат дода нашавед, баргардед ва ба хонаҳои мардум бе иҷозат наравед, инҳо одоб аст. Дар сураи Ҳуҷурот якчанд одобҳо омадагӣ аст. Дар ҳар як сураҳои Қуръон одоб омадагӣ аст. Бо ҳамроҳии ақида, бо ҳамроҳии фиқҳ, бо ҳамроҳии таърих, ҳамаш як ҷоя омадагӣ аст. Бинобар ин вақте ки одоби инсон вайрон аст, вақте ки масалан дар ҷасади ӯ ва дар кирдори ӯ амали бад мебинед, донед ки ақидаи ӯ халал дорад. Агарчи ақидаи саҳеҳ бошад, халал дорад, камбудӣ дорад. Барои чӣ? Барои он ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам чӣ хеле ки дар Саҳеҳи Бухорӣ Муслим собит аст, гуфтанд ки инна фил ҷасади мудға иза салаҳат салаҳал ҷасаду куллуҳ. Дар ҷасади инсоният як гӯштпорае ҳаст, агар ҳамон салоҳ ёбад, ислоҳ шавад, тамоми ҷасад ислоҳ мешавад. Ва иза фасадат фасадал ҷасаду куллуҳ. Агар гӯштпора вайрон шавад, ҷасад ҳамаш вайрон мешавад. Яъне гӯштпора қалб аст. Ала ва ҳиял қалб. Огоҳ бошед ки вай қалб аст. Агар дар қалб, дар ақида камбудӣ бошад, албатта дар рӯю дар забону дар рафтору кирдор он чиз намоён мегардад. Бинобар ин дар Муснади Имом Аҳмад ва дар дигар китобҳои сунан ва муснад омадааст, дар Сунани Насоии Кубро Абдуллоҳ ибни Умар радиаллоҳу анҳумо, Анас радиаллоҳу анҳу ривоят мекунанд, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки ятлау алайкумул ана раҷулун мин аҳлил ҷанна. Ҳоло ба шумо ба ин масҷид як шахсе ворид мешавад, ки аз аҳли ҷаннат аст. Баъд дидем ки як марде аз ансорӣ вориди масҷид шуд, як намози сабукак хонду баромада рафт. Баъд рӯзи дигар Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамин гуна гап гуфтанд, рӯзи сеюм гуфтанд. Баъд Абдуллоҳ ибни Умар дар ривояти Анас Абдуллоҳ ибни Амр аз қафош рафт, мегӯянд. Аз ӯ иҷозат пурсид дар хонаш 3 шаб хоб кунад, ҳамроҳи ӯ ҷой диҳад, дар хонаш ҷой дод. Баъд дар ин 3 рӯз ягон амали зиёдатиро надид, фақат ҳамин ки мегӯяд ягон сухани бад намегуфт, хомӯш менишаст, ягон намози зиёдатӣ, ягон рӯзаи зиёдатӣ аз мо, чизе ки мо мекардем, яъне монанди таҳаҷҷуду намози зуҳою намозҳои суннату, аз ин зиёдатӣ надидам. Баъд маҷбур шуданд рӯзи сеюм гуфтанд ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки аз ҳамин дар як марде медарояд ки аҳли ҷаннат аст, гуфтанд. Хулоса барои ҳаминам ман ба хонаи ту омада шаб гузаронидам 3 шаб, лекин дар ту ягон амали зиёдатиро надидам. Чӣ амале дошта бошӣ ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам туро аз аҳли ҷаннат гуфтанд? Гуфт ки ма ҳува илла ма раайта, ман ҳеҷ амале надорам ғайр аз он чизе ки дидӣ. Гуфт ҳар чизе ки дар пеши ту кардам ҳамин қадар амал дорам, ғайра анни ла аҷиду фи нафси ли аҳадин мин алмуслимин ғишшан ва ла аҳсуду аҳадан ала хайрин атоҳ. Лекин ман ягон мусалмонҳо дар дилам ғаш, бадбинӣ, фиреб ё ки ҳасад ба он мусулмоне ки Аллоҳ таоло барои ӯ хайр додааст надорам. Дар баъзе ривоятҳо шабҳо шаб мегузаронам ва дар қалбам нисбати ягон мусалмон бадбинӣ нест. Баъд гуфтанд ки бале, ана ҳамин аст кирдоре ки туро Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба сабаби ҳамин ба ҷаннат башорат доданд. Вақте ки қалб салим мешавад, илла ман аталлоҳа биқалбин салим, магар он одаме ки ба назди Аллоҳ таоло бо қалби салим омадааст, бо қалби саломат, қалбе ки риё надорад, сумъа надорад, кибр надорад, ғиш надорад, ҳиқд надорад, кинаю адовату бадбинӣ надорад, қалби васеъ барои мусалмонҳо Ин қалб қалби салим аст. Бинобар ин бисёр гуноҳҳои кабира бо қалб иҷро мешавад ва бисёр амалҳои бузург ҳам монанди имон, монанди ихлос, монанди яқин ва таваккул, инҳо ҳама бо қалб мешавад ва қалб бо ақида ислоҳ мешавад. Бародарони азиз, бинобар ин Шайхулислом раҳматуллоҳи алайҳ гуфтанд, ки ғайр аз ин усуле ки мо бо қалбамон эътиқод мекунем, боз ин аст ки мо ба хулқи неку ва беҳтарин рафтору кирдор мардумро даъват мекунем. Ва яндубуна ила ан тасила ман қатаак. Аҳли суннат вал ҷамоат надб мекунанд, яъне тарғиб мекунанд, ки алоқаро пайваст кунӣ бо он одаме ки ҳамроҳи ту алоқаро канд. Ва туъти ман ҳарамак. Инчунин диҳӣ ба он одаме ки туро маҳрум кард. Он одаме ки туро маҳрум кард аз хайраш, барои ӯ аз хайри худат диҳӣ. Ва таъфу ан ман заламак. Афв кунӣ аз он шахсе ки туро зулм кардааст. Касе ки туро зулм кард, ӯро афв кун. Яъне ба ин амр мекунад. Ин яке фақат тамом мо ақидаи саҳеҳ дорем ва аҳли бидъат аст. Дигар худро яъне тазкия додан Аллоҳ таоло наҳй кардааст. Фала тузакку анфусакум. Шумо худро тазкия накунед, сафед накунед, худро таърифу ситоиш накунед. Ҳува аъламу биман иттақа. Аллоҳ таоло донотар аст ба он шахсе ки тақводор аст. Яъне худро ситоиш гуфтан ҳаром аст, ҳатто ба оддитарин амалҳо. Ман шабҳо намози таҳаҷҷуд мехонам, ман рӯзҳо садақа мекунам, рӯзҳои душанбе панҷшанбе рӯза медорам, гуфта аз амали худ хабар додан ва худро сафед кардан ва таъриф кардан, ё эй мо ин корро холисан лиллоҳ кардем. Масалан бигузор холисан лиллоҳ карда бошед, лекин нагӯед. Мақсад гӯед ки ҳаққи амалатро гир. Мақсад ба масҷид мисол ягон чи овард, гуфтем ки ин пулатро гир, не, ин холисан лиллоҳ. Нагӯ холисан лиллоҳ, барои инки тазкия ҳаст. Гӯед ки хай иншоаллоҳ ба дигар ҷо сарф кунед, ба ҷош як чизи дигар харид. Гӯю мо ин корро ба хотири Аллоҳ кардем, холисан лиллоҳ кардем, нагӯед. Чунки Аллоҳ таоло мегӯяд ки фала тузакку анфусакум. Шумо худро тазкия надиҳед, сафеду таърифу тавсиф накунед. Ҳува аъламу биман иттақа. Аллоҳ таоло медонад ки тақводор аст. Ва яъмуруна бибирри лволидайн. Инчунин ба некӣ кардани падару модар амр мекунад. Аҳли суннат вал ҷамоат ин не ки фақат ақида дошта бошӣ, тамом оқи падару модар бошӣ. Наъузу биллоҳ. Ва яъмуруна бибирри лволидайн. Аҳли суннат вал ҷамоат ба бирри волидайн, некӯ кардани падару модар, ҳам зинда бошанд ҳам гузашта бошанд, амр мекунад. Ва силати ларҳам, бо хешовандо пайваст кардани алоқаро амр мекунад, агарчи кофир бошанд ҳам, чунки кофир бошад ҳаққи хешовандӣ дорад. Бинобар ин Имом Бухорӣ дар Саҳеҳи Бухорӣ гуфтанд ки боб дар бораи пайваст кардани алоқаи хешовандӣ бо хеши кофир гуфтанд. Ва ҳусни лҷивар, ва инчунин зебо муомала кардан бо ҳамсояҳо, азият надодани ҳамсояҳо, икром кардани ҳамсояҳо. Ман кана юъмину биллаҳи вал явмил охир фалюкрим ҷара. Касе ки агар ба Аллоҳу рӯзи қиёма имон дошта боша, ҳамсояш эҳтиром кунад, гуфтанд. Азият надиҳад, не, эҳтиром кунад. Чӣ хеле ки падар, модар ё як масалан олим, як шахси дӯстдоштатона, як амиратона эҳтиром мекунед, ҳамсоятона эҳтиром кунед. Яъне аҳли суннат вал ҷамоат ғайр аз ин ки ақидаи солим доранд, боз падару модар, хешовандо, ҳамсояҳо бо инҳо муомилаи зебо доранд. Ва илэҳсон илал ятама, некӣ ба ятимҳо мекунанд, сари онҳоро сила мекунанд, бепулу бесадақа бо онҳо саломат намекунанд. Валмасакин, ба мискинҳо мулоим мекунанд, ба онҳо хайру саховат мекунанд, онҳоро дилбардорӣ мекунанд, бо онҳо сари дастурхон мешинанд. Ва ибни сабил, онҳое ки дар роҳ, дар мусофират монданд. Ва рифқи билмамлук, ба мамлук мулоимӣ мекунанд, хоҳ ғуломи ҳайвон бошад, хоҳ мамлуки зинда аз одам бошад, яъне замони ғуломдорӣ. Ҳазрати Абударри Ғифорӣ бо ғуломашон як навъ сару либос мепӯштанд, сару либосҳои ҳулли зебо. Мардум мегуфтанд, ки ин чӣ либоспӯшӣ аст, ки Абузарри Ғифорӣ, ҳам либосатон аз либоси ғуломатон фарқ намекунад. Гуфтанд, ки ман як вақте ҳазрати Билолро ибни Савдо, эй бачаи сиёҳ, гуфта ҳақорат карда будам. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам: "Айяртаҳу биуммиҳ", ту ӯро магар бо модараш таҳқир кардӣ, бо модараш айб кардӣ? Модари ҳазрати Билол сиёҳ буд. Ибни Савдо, эй бачаи сиёҳ, гуфтанд, ту ӯро бо модараш таҳқир кардӣ. Иннака мруун фика ҷоҳилия, ту як шахсе ҳастӣ, ки дар ту ахлоқи ҷоҳилият боқӣ мондааст, гуфтанд. Баъд ҳазрати Абузарри Ғифорӣ дар давоми ҳадис гуфтанд, ки ихванукум хавалукум, ин бародарони шумо, яъне ғуломҳо, ки бисёреш масалан аз дигар кишварҳо омада буд, инҳо бародарони шумо ҳастанд. Фаман кана ахуҳу таҳта ядиҳ, кадом одаме ки бародараш дар зери дасташ бошад, фалютъимҳу мимма ятъам, таоме ки худаш мехӯрад, уно таом диҳад ва либос диҳад аз он либосе ки худаш мепӯшад ва кори вазнин нафармояд. Агар рафту кори вазнин фармояд, ёрӣ диҳед. Гуфтанд, бинобар ин ман ба ғуломам ҳамин гуна сару либос мехарам, ҳар чизе ки барои худам харидам, барои ғуломам мехарам, гуфтанд. Яъне аҳли суннат вал ҷамоат бо ғуломҳо ва бо ҳайвонҳое ки мамлуки он, моликияти онҳо аст, рифқ мекунанд. Ҳатто бо ҳайвонҳое ки доранд, аспу хару хачиру шутур, онҳоро яъне зулм намекунанд. Ва янҳауна анил фахр, аз фахр манъ мекунанд. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯянд: ана саййиду валади одама вала фахр, ман саййиди фарзандони одам ҳастам, сарвари фарзандони одам ҳастам, беҳтарини фарзандони одам ҳастам, вала фахр. Яъне ина ман аз рӯи фахр нагуфтам барои шумо, аз рӯи илм, аз рӯи хабар додан, ин ваҳй аст. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бояд бар мардум хабар диҳанд, ку амри шаръӣ ҳаст, ин як илм аст. Беҳтарин фарзанди одам, саййиду валади одам, саййиди фарзандони одам ин ҳазрати Муҳаммад аст. Ина бояд донем, ин илм аст. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ина гуфтанд, гуфтанд вала фахр, яъне ман ина аз нигоҳи фахр нагуфтам. Фахр мумкин нест бо насаб, бо зебогӣ, бо хушрӯгӣ, бо илм, бо қудрат фахр кардан. Вал хуяла, хуяло ҳаром аст, яъне кибру ғурур, яъне ин амалҳо аҳли суннат вал ҷамоат бояд ин корҳоро накунанд. Вал бағй, зулм ва таҷовузи ҳақ, таҷовузи ҳадду ҳудуд, вал иститола алал халқ, алал халқ, забондарозӣ, зиёдаравӣ бар халқ, биҳаққин ав биғайри ҳақ, хоҳ бо ҳақ бошад, хоҳ бо ғайри ҳақ. Ва гуфтанд, ки ва яъмуруна бимаъали лахлоқ ва янҳавна ан сафасифиҳа, аҳли суннат вал ҷамоат ба олитарини хулуқҳо амр мекунанд ва аз хулуқу рафторҳои паст мардумро манъ мекунанд, худро ва дигарҳоро манъ мекунанд. Ва куллу ма яқулунаҳу яфъалуна мин ҳаза ав ғайриҳ фаиннама ҳум фиҳи муттабиъуна алкитаба вассунна. Ҳар коре ки мегӯянд ва мекунанд аз ину он, ин ҳамаш дар он ҳамаш онҳо пайрави Қуръону суннат ҳастанд. Яъне дар ҳар як гуфтору кирдорашон, дар ҳар як одобу рафторашон онҳо пайравӣ аз Қуръону суннат доранд. Ва тариқуҳум ҳия дину лислом, роҳи онҳо ин дини ислом аст, аллази ҳува баъас, аллази баъаса Аллоҳу биҳи Муҳаммадан саллаллоҳу алайҳи васаллам, роҳе ки Аллоҳ таоло дини муқаддаси ислом аст, ки Аллоҳ таоло онро ба Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам фиристонидааст. Лакин ламма ахбара набию саллаллоҳу алайҳи васаллам анна умматаҳу сатафтариқу ала 73 фирқа, лекин вақте ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам хабар доданд, ки уммати эшон ба 73 фирқа тақсим мешавад, куллуҳа финнар илла воҳидатан, ҳамаи онҳо дар дӯзах ҳастанд ғайри як нафар, ғайри як тоифа, як гурӯҳ, ва ҳия алҷамоа, ва он ҳам ҷамоат аст номаш. Ва фи ҳадиси анҳу қола, ва дар дигар ҳадис омадааст, ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки ҳум ман кана ала ма ана алайҳи лявма ва асҳоби. Он як гурӯҳ ки аст, ё Расулаллоҳ? Гуфтанд, ки онҳо шахсиятҳое ҳастанд, ки мисли ману мисли саҳобагони ман эътиқод доранду амал доранд. Ма кана Ман кана ала ма ана алайҳи л-явма ва асҳоби. Имрӯз ман дар кадом дину дар кадом рафтору кирдор бошам ва саҳобагонам дар кадом ақидаю дар дин бошанд, онҳо дар ҳамон услубу маслак ҳастанд. صار المتمسكون بالإسلام المحض الخالص عن الشوب هم أهل السنة والجماعة. بعد این گپی پیامبر صلی الله علیه و سلم، آنهایی که اسلام تازه را، اسلام محض را چنگ زدند و پایبند دین مقدس اسلام خالص شدند، آنهایی که اسلام خالص از شوب، از آمیختگی، اسلامی که با قرآن کریم و سنت صحیح پیامبر صلی الله علیه و سلم ثابت شده است، онҳое ки пайравӣ аз он мекунанд, инҳо ҳастанд аҳли суннат валҷамоати ҳақиқӣ. Ҳум аҳлу суннати валҷамоа, онҳо аҳли суннат валҷамоат ҳастанд гуфтанд. Ва вақте ки дар бораи амирҳо ва дар бораи ахлоқи нек гап заданд, шайхулислом дар ҷои дигар мегӯянд ки السعادة في معاملة الخلق أن تعاملهم لله. хушбахтӣ дар муомилаи халқ ин аст ки бо онҳо муомила кунӣ, муомила ба хотири Аллоҳ, яъне бо онҳо бо чеҳраи кушод салом додан, муомила кардан, хайри худро ба онҳо хайр кардан, хоҳ аз сухани нек, хоҳ аз илм, хоҳ аз мол, хоҳ аз обрӯ, ҳар чизе ки доред барои мардум дареғ надонед ва ҳар бадие ки доред вай ҳаракат кунед доред, бадитона сарф накунед. ана ҳамин хулқи хуб аст. гуфтанд ки хушбахтӣ ин аст ки инсон дар муомилаи халқ бо онҳо муомилаи зебо кунад ба хотири Аллоҳ ва тарҷу аллоҳа фиҳим, Аллоҳ таолоро умед кунад дар некӣ кардан ба онҳо. ла тарҷуҳум филлаҳи, на ин ки дар роҳи Аллоҳ таоло аз онҳо умед кунад, корҳои хайр кунаду аз онҳо якчи умед кунад, ин хел не, балки кори хайр ба мусулмонҳо кунаду умед аз Аллоҳ таоло кунад. ва тахофаҳу фиҳим, аз Аллоҳ таоло битарсӣ дар ҳаққи онҳо, яъне аз дар ҳаққи онҳо зулм кардан, ҳаққи онҳоро хӯрдан, аз ин корҳо тарсӣ, аз Аллоҳ таоло тарсида ҳуқуқи онҳоро поймол накунӣ. вала тахофаҳум филлаҳи, лекин дар роҳи Аллоҳ аз онҳо натарсӣ, аз мусулмонҳо ё аз мардум натарс дар роҳи Аллоҳ таоло, балки аз Аллоҳ таоло тарс дар зулм кардани онҳо. ва таҳсун илайҳим раҷаа савабиллаҳи ла мукофаатиҳим, ва онҳоро некӣ кун на бо мақсади аз онҳо мукофаа баргаштан, мукофот омадан, балки барои Аллоҳ. ва такуффа ан зулмиҳим хавфан мин Аллоҳ ла минҳум, аз зулми худо аз онҳо нигоҳ дор ҳамчун хавфи аз Аллоҳ таоло, аз Аллоҳ таоло тарсида, на аз онҳо. вақте ки инсон беҳоҷат мешавад, соҳиби пулу мол мешавад, ба баъзе мусулмонҳо сахт мерасад. мегӯяд барои чӣ сахт мерасӣ? мегӯяд ки ман аввал чӣ ҷои тарс дорам, мегӯяд чӣ ҷои тарс дорам, чӣ забон калтагӣ дорам? охи забон калтагӣ надошта бошиам, тарс надошта бошиам, сухани ноҷо нагӯ. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам як одам ки бо рӯи кушоду муомилаи нек кардан, ҳазрати Оиша гуфтанд ки ё Расулаллоҳ, барои чӣ ин хел муомила кардед, ҳолон ки одами бад аст? гуфтанд ки мата ваҷадтани фаҳишан, кай маро дидӣ ки сухани фаҳшо гӯям ба мардум? яъне агарчи вай одам сазовори сухани нек нест, Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам икроман, ҳамчун караму саховат аз Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам барои ӯ муомилаи нек карданд. баъд аз он шайхулислом раҳматуллоҳ алайҳ гуфтанд ки ва фиҳим сиддиқун, дар байни аҳли суннат валҷамоат сиддиқҳо ҳастанд, шахсиятҳое ки имонашон ба дараҷаи олитарин расидааст, аз уламо ва шуҳадо, шуҳадо шаҳидо, онҳое ки дар роҳи Аллоҳ таоло кушта шуданд, ва солиҳун, ва инчунин шахсиятҳои солеҳ ҳастанд дар байни аҳли суннат валҷамоат. ва фиҳим аъламул ҳуда, дар байни онҳо аълами ҳудо, яъне намояндагони ҳидоят, шахсиятҳое ки пешвои ҳидоят, яъне машҳуртарини онҳо ҳаст. ва масобиҳу дуҷо, шахсиятҳое ҳастанд ки чароғи шабҳои торик ҳастанд, Роҳи торикӣ, роҳи гумроҳӣ барои роҳҳои гумроҳӣ ва шабҳои торик монанди чароғ ҳастанд барои аҳли суннат вал ҷамоат. Улул манокибил маъсура, соҳибони манқабаҳое ки маъсура ҳаст, яъне фазилатҳои онҳо дар ҳадисҳо ва дар асарҳо омадааст. Вал фазоилил мазкура, онҳо шахсиятҳое ҳастанд ки фазилати онҳо дар китобҳо зикр шудааст. Ва фиҳимул абдол, дар байни онҳо шахсиятҳое ҳастанд ки онҳо абдол ҳастанд. Абдол ҷамъи калимаи бадал. Бадал ба маънои иваз. Шайхулислом ин сухан гуфтанд дар ақидаи восития ва дар Минҳоҷ ус-сунна гуфтанд ки ва ҳува лафзун, калимаи абдол як лафзе ҳаст ки такаллама биҳи баъзу салаф, баъзе салаф нисбат ин калима гап заданд. Ва юрва фиҳи ани набии саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳадисун заиф, дар ин бора аз паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳадиси заиф ривоят шудааст дар бораи абдол гуфтанд. Ва фиҳи дар дигар ҷои Маҷмӯъул фатово гуфтанд ки аннаҳум арбаъуна раҷулан, абдол 40 мардҳо ҳастанд. Ва аннаҳум бишшом, ва онҳо дар Шом ҳастанд. Ва ҳува фил муснади мин ҳадиси Алӣ разияллоҳу анҳу, ва ин дар муснади имом Аҳмад аз ҳадиси Алӣ разияллоҳу анҳу омадааст. Ва лафзаш ҳам ал абдалу якунуна бишшом, абдол дар Шом мешаванд. Ва ҳум арбаъуна раҷулан, онҳо 40 марде ҳастанд. Куллама мата раҷулун абдаллоҳу маканаҳу раҷула, ҳар вақте ки як марде аз онҳо вафот кунад, Аллоҳ таъоло ба ивази ӯ як марди дигареро меофарад. Ва ҳува ҳадисун мунқатиъун лайса бисобитин, ин ҳадиси мунқатиъ аст, ҳадиси саҳеҳ нест гуфтанд дар Маҷмӯъул фатово. Ва инчунин дар Маҷмӯъул фатово дар ҷои дигар гуфтанд ки валлазина такалламу биисмил бадал, ва онҳое ки дар бораи бадал гап заданд, фассаруҳу бимаъонин, чанд маъноҳо ки тафсир карданд. Минҳа аннаҳум абдалул анбиё, баъзеҳо гуфтанд ки инҳо бадал аз анбиё ҳастанд, яъне иваз аз пайғамбарҳо ҳастанд. Ва минҳа аннаҳу куллама мата минҳум раҷулун абдаллоҳу таъоло маканаҳу раҷулан, ва баъзеҳо гуфтанд ки сабаби бадал номидани шудани онҳо ин ки ҳар вақт як марде аз инҳо гузарад аз дунё, Аллоҳ таъоло як марди дигареро ба дунё меоварад ки онҳо, ё баъзеҳо гуфтанд ки инҳо шахсиятҳое ҳастанд ки абдалу саййиат мин ахлоқиҳим, ахлоқи бад бадал ба корҳои некӯ карданд гуфтанд, ақидаҳои бадро тарк карда ақидаҳои нек оварданд, яъне ба ивази ақидаи бад ақидаи нек карданд, ба ивази хулқи бад хулқи нек карданд, инҳо бадал ҳастанд гуфтанд. Ва баъзеҳо мегӯянд ки ҳум авлиё вал уббод, инҳо авлиёҳо ва обидҳо ҳастанд. Сумму бидалика қила лианнаҳум куллама мата минҳум аҳад, инашо гуфтем. Ва фи ривоятин ан Аҳмад аннаҳум асҳобул ҳадис, аз имом Аҳмад омадааст ки абдол ки ҳаст, гуфтанд ки онҳо асҳоби ҳадис ҳастанд, яъне онҳо муҳаддисҳо ҳастанд гуфтанд. Шайхулислом мегӯянд ки дар байни аҳли суннат абдол ҳаст. Ва минҳум аимматуд дин, дар байни онҳо имомҳои дин, пешвоҳои дин ҳаст. Аллазина аҷмаъал муслимун ала ҳидоятиҳим ва дироятиҳим, онҳое ки мусулмонҳо дар ҳидояти эшон ва дирояти эшон иҷмоъ карданд. Ҳидоят яъне дар муваффақ будани онҳо, дар роҳи рост будани онҳо ва дар фаҳму илми онҳо мусулмонҳо иттифоқ карданд, монанди 4 имомҳо, монанди имом Абу Ҳанифа, имом Бухорӣ раҳматуллоҳи алайҳим. Ва ҳум тоифатул мансура, ва инҳо тоифаи мансура аз ҷониби Аллоҳ таъоло нусрат дода шудаҳо ҳастанд. Аллати қола фиҳим ан-набийю саллаллоҳу алайҳи васаллам, онҳое ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки ла тазалу тоифатун мин уммати зоҳирина алал ҳаққи ла ядурруҳум ман холафаҳум ва ла ман хазалаҳум ҳатта тақума ас-саа. Ҳамеша дар уммати ман тоифае аз уммати ман ҳастанд ки онҳо ҳамеша дар ҳақ ҳастанд, зоҳирин, онҳо барподорандаи дини ҳақ ҳастанд, даъваткунанда ба ин дини ҳақ ҳастанд, хидматгори ин дини ҳақ ҳастанд. Зарар намерасонад бар онҳо онҳое ки мухолифи онҳо баромаданд. Бале, онҳо мухолиф доранд, онҳо шахсиятҳое доранд ки ба онҳо туҳмат мекунанд, мухолиф ҳастанд, азият медиҳанд, лекин зарар намерасонад онҳо. Вала ман хазалаҳум, ва онҳое ҳастанд ки онҳоро ҳаракат мекунанд хору залил кунанд, инҳо ба онҳо зарар намерасонад ҳатта тақума ас-саа, то қиёмат нашавад. Яъне то рӯзи қиёмат гурӯҳе аз умматони ман дар дини ҳақ ҳастанд гуфтанд. Баъд Шайхулислом раҳматуллоҳи алайҳ дар поёни ақидаи восития гуфтанд ки фанасалуллоҳал азим أن يجعلنا منهم. پس از الله سبحانه و تعالی میپرسیم که الله تعالی ما را از جمله ایشان بگرداند، یعنی از جمله امامهای دین، از جمله طایفه منصوره که همیشه در این دین مقدس اسلام خدمت میکنند و در عقیده صحیح استوار هستند تا روز قیامت، ما را از جمله آنها بگرداند. و الا یزیغ قلوبنا بعد اذ هدانا، و اینکه قلب ما را گمراه نگرداند بعد از اینکه ما را هدایت کرد. و یهب لنا من لدنه رحمه، و از الله تعالی میپرسیم که برای ما از جانب خود مهربانی دهد. انه هو الوهاب، الله تعالی ذاتی وهاب است، یعنی دهنده، عطا کننده هست، جل جلاله و تقدست اسماؤه. والحمد لله وحده، در آخری کتاب گفتند که حمد به الله تعالی و یگانه به خودش، حمد و ستایش تنها به الله تعالی. و صلی الله علی خیر خلقه محمد، و این چنین درود الله تعالی به بهترین خلقش حضرت محمد علیه الصلاة والسلام و آله و صحبه و سلم، و به آل پیغمبر صلی الله علیه و سلم، یعنی آل هم خویشاوندان و هم پیروان را در بر میگیرد و صحابگانشان هم درود و هم سلام از جانب الله سبحانه و تعالی باد گفته. با صلوات کتاب را به آخر رساندم، با این دعای و با این صلوات که یکی از آداب دعا این است که انسان در ابتداش به الله تعالی حمد و ثنا گوید و در آخرش هم به الله تعالی حمد و ثنا و به پیامبر صلی الله علیه و سلم صلوات فرستاند. با همین عقیده واسطیه را تمام کردند. و عقیده واسطیه یک کتابی هست که شیخ الاسلام رحمت الله علیه در حضور نایب سلطان، نایب سلطان مسلمان های دنیا و در نزد علمای 4 مذهب از مفتی ها و قاضی های مذهبی امام ابو حنیفه و مالک و شافعی و احمد و غیر اینها، از علماهای معتمد، آنهایی که در بین امت زبان صدق داشتن و شهرت داشتند، در بین همه آنها عقیده واسطیه خوانده شد، حرف به حرف. و هر یک جمله یا کلمه‌ای که کسی اعتراض بیان میکرد، شیخ الاسلام رحمت الله علیه جواب میگردانند و اکثر حاضرین از مجلس برآمدند و آنها به شیخ الاسلام رحمت الله علیه ثنا میگفتند و کسی که اعتراض بیان کرده باشد، شیخ الاسلام رحمت الله علیه آن را بسیار به درجه عالی فهمانیدند. حتی اگر قبول نکرده باشدم، دیگر سخنش تمام شد. به هر سخنش شیخ الاسلام رد وافر و جواب شافی و کافی گردانیدند و مجلس به آخر رسید. در 3 مجلس که اینا در مناظره شیخ الاسلام در عقیده واسطیه 4 درس را گذاشتیم. انشالله درس های نوبتی را انشالله تمام میکنیم. کتاب در آنجا می آید. در آخر شیخ الاسلام به همه علما و آنهایی که اعتراض بیان کردن مهلت دادند که در مدت 3 سال از همین کتاب یه حرف یابید که خلافی گفته های سلفی صالح باشد گفتند. و در عقیده شیخ الاسلام رحمت الله علیه و نه غیر شیخ الاسلام دیگر کس، یعنی مجال اجتهاد ندارد. هر چیزی که قرآن و سنت گفته است به فهم سلف صالح، صحابگان کرام، تابعین و تبع تابعین باید به مردم رسانیده شود. یعنی هر چیزی که در این کتاب گفتند همش از قرآن و سنت و از آثار صحابه ها نقل شده هست و هر چیزی که با عباره خود هم گفتم معنای آن سخنها هست. و از الله سبحانه و تعالی میپرسیم که گناههای ما شما را مغفرت گرداند، برای راست هدایت گرداند و از راه صراط المستقیم هرگز گمراه مگرداند. از این دنیا موحد و مسلمان واقعی وفات کردن را نصیب روزی گرداند. و صلی الله و سلم علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.